ассалому алайкум муҳоҷирони азизу муҳтарам. Умедворам ки ҳар куҷое ки бошен сарбаланду хонобод бошен. Бачаҳоё, ча пеш аз қурби асъори миллиро гап задан як рекламаи кӯтоҳ барои шумо пешниҳод мекунам. ин дорое ки дар дасти ман мебинен чудаи асри 21 аз 21 гиёҳ тайёр шудагай комилан табиӣ гиёҳӣ буда барои нафароне ки хенакӣ воспалени простатит доранд ё ки ҳамхӯбагии соз бо ҳамсарашон карда наметавонанд, ҳамин дору барои шумо кӯмак мекунад. дӯстони азиз, нафароне ки айни замон 1000 рубл пул перевод мекунен, 112 сомонира дар назар гирифта шудааст. ва касоне ки $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико майда мекунен, 920 сомонӣ шудагай. бачаҳоё, ча фикротона оиди қурби асъори миллӣ дар комментария бинависонен. фикрҳои шуморо мехонем, ба комментариятон ҷавоб медиҳем. ҳар чизе ки ҳастай иншаллоҳ хос аст барои аллоҳай. хуб, масъалаи қурби асъори миллӣ ҳар замоне боло поён ҷунбиш шуданаш мумкинай, аммо чизе ки шава нашава мо барои шумо ҳар рӯза видео мекунем, барои шумо гап мезанем. аллоҳи поку покизани гапмони мо ва шумо то видеои оянда. خداحافظ.